Салому алайкум, бинандагони азиз. Ман Муллозуҳур Тоҳирӣ, раиси Иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон. Собиқаи кории ман дар соҳаи тиб 50 сол аст ва имрӯз ман омадам, ки ба шумо бисёр тавсияҳо диҳам, ки шумо бо оддитарин чизҳо шифо ёбед аз бемориҳо ва аз ин вирусе, ки имрӯз воҳима карда истоданд, натарсед. Чунки бисёр одамҳо, ки савод надоранд, тасаввурот надоранд, воҳима меафтанд. Одамон аз беморӣ не, аз нодонӣ, аз тарс ваҳм мемиранд. Мана барои ҳамин аввалаш ман шумо мегӯм, ки махсус институти вирусология ҳаст дар шаҳри Санкт Петербург. Таърихи пайдошавии вирусҳо дар ин ҷо ман зиёд китобҳоро овардам. Зиёда аз 1888 сол ин тараф вирусҳои меомӯзанд. Вирус ин як заррачаҳои хурде ҳастанд, ки дар фазо, дар бисёр чиз гашта меистад. Мо қаблан вирусный гепатит мегуфтем, масалан, инҷа бемориҳо, ки ба касалиҳои ҷигар, зарпарми ворин гирифтор мешуданд, газак инам табобаташо ёфтанд. Бисёр бемориҳо оҳиста оҳиста вақте ки ёд гирифтанд, воҳима ба афтодан дар кор нест. Мана органҳои ҷинсии занҳоям вирусный захмҳо, намуди захм мешавад, гениталӣ, ҳаминам табобаташ ҳаст, табобат карда мешавад. Фақат роҳашо донистан дар кор, духтуроқти маслиҳат кардан дар кор, воҳима ба афтодан дар кор не. Чаро имрӯз ин беморӣ яку якбора дар ҳама ҷо пандемия мегӯн паҳн мешавад тез? Барои ин ки ин бевосита имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ ба монанди интернет одамои тааллуқа ба воҳимаба меандозад. Баъд одамҳое, ки бевосита ба гипноз меафтанд, зершуурашон ё ки истерик ҳастанд, онҳо аз беморӣ не, аз тарс мемиранд. Тарс як тарси обоснованный мегӯд, асоснок карда шуда ва тарси беасос. Вақте ки ҳозир худи одамо, ман чанд нафар гуфтам: «Ту вируса диди?» «Не». «Чӣ ба тарси содӣ?» Ҳам гуфтам, ки вирус омодагӣ. Хай, роҳҳои пешгирӣ кардан дар кор, ҳар як кас худашо ҳимоя карданаш дар кор. Бо оддитарин чизҳо одамҳо метавонад, ки худаша табобат кунад. Ман сар мекунам, масалан, аз инҷа як чизе, ки дар бозорҳои мо хеле зиёд ҳаст: пиёз ва серпиёз, чеснок. Масалан, пиёз мо чӣ тавр бояд истифода барем? Оддитарин методҳо ҳаст. Масалан, ҳамин пиёз шумо чор булак мекунед, чор кунҷи хонатон мемонед. Ин равғанҳои эфирӣ, чизҳо дорад, ки дар фазо вирусҳои нест мекунад. Масалан, бисёр одамҳо ҳастанд, ки таспашо баланд мешавад. Тасп фақат микроб хите намешавад, аз тарсам тасп баланд мешавад. Масалан, дар таҷрибаи кори ман ҳама хеле буд, ки як бемор аз ҳудуди 3-4 ҳафта дар шаҳри Исфара табобат гирифт, таспаш паст нашуд, дар Хуҷанд оварданд. Он солҳо ман дар қариби боло кор мекардам. Баъд маркази мо бифиристоданд. Дар ҳақиқат мо ҳама ҷоша таҳлил кардем, ягон беморӣ надорад. Беморӣ дар асаб буд, яъне маркази гипертермия, баланд кардани ҳарорати бадан ҳаст. Ва вақте ки мо бо усули гипноз ҳамон беморро талқин кардам, ки ту дар Сибир, баданош хунук хӯрд, ларзид, температура 38 буд. Гашта бинем, баъди таъсири якчанд сухан температура ҳолати аввалиша гирифт. Ва мо конференсия карда, духтурои Қараболова нишон додем, ки мана ин бевосита аз таъсири сухан ҳаст, як намуди ки гипертермия, баланд шудани ҳарорати бадан аз ҳисоби таъсири сухан ва асаб, невроз мешавад. Дар маънии сар ҳамин хеле марказ ҳаст. Барои ҳамин ҳозир баъзе рафиқҳо ман чанд нафар занг задан аз бемористон, ки ман температурам 37 то 38 буд. Ман гуфтам: «Воҳима ба наф, бародар, аз ҳисоби тарсам мешавад». Не ки чизои оддӣ тавсия кардам, ки ҳамин пиёзро ҷӯшонед, обашо нӯшида истед ҳар бегоҳ. Пиёз агар сулфа дошта бошед, ду бехи пиёзи калона ҷӯшонда, баъди хунук шуданаш асал омехта карда менӯшед, сулфаам нест мекунад. Бинед, як худи пиёз. Ман инҷа ман як чизи дига шумо ба нишон додани ҳастам. Имрӯз бисёр одамо биноҳошон маҳкам мешавад, рус мешавад. Ман ина аз таҷрибаи худам ба гурзондагӣ: як сар пиёзо гирифта, пӯсташа тоза карда, 5 дақиқа дар об ҷӯшондем. Баъде аз об гирифта мондан ҳарорати мӯътадил шуд, мо бояд буридем, майда майда карда, бо рӯған омехта карда, дохили бинӣ фиристонем, хондем. Ду почики бинӣ маҳкам шуд. Ман ним соат нафас бо даҳон гирифтам ва гашта фих кардам, тамоми пиёз баромад. Яъне ки он шахсҳое, ки гайморит, ринит, фринтит, фронтит, баъзан аз чашм об мебурод, инҷа канал ҳаст, чашм маҳкам мешавад, ҳамон пиёз қобилияти рассасывающий, кашида гиранда дорад. Масалан, ҳамон бемориҳо нест мешаванд. Ҳудуди 5 сеанс, 7 сеанс. Ман беморҳои зиёд дар шаҳри Душанбе медонам, ки омода ташаккур гуфтанд, ки ин қадар ҷоҳо рафтем, як пиёз қити нашуд. Чизи дигар аз тибби халқӣ, пештар одамҳо чипқон мегуфтанд, фурункул, карбонкул. Ҳамин пиёза зери қур мекарданд, аз теи ҳамон оташ мегирифтанд, ҳарораташ мӯътадил мешуд, болои ҳамон яраба мемонданд. Сеюм, панҷум рӯз ба яраҳо нест мешуд. Яъне ки пиёз хусусияти нест кардани инфексия, тоза кардани бадана дорад. Хош, барои ҳамин мардум бояд ки воҳима ба наафтанд. Маслиҳати оддӣ: пиёз қимат нест. Имрӯз нархи пиёз ман аллакай дар бозор даромадам, 1,5-2 сомон. 1 кило пиёз шумо қариб як ҳафтаба мерасад. Чизи дигар, сирпиёз ё худ чеснок. Масалан, ман имрӯз чанд ҷо будам, ман ниқоб надоштам. Чанд кас гуфт, ки шумо чаро без ниқоб мегардед? Ман гуфтам, ман дигар ниқоб дорам. Ман масалан ҳамина дар ковоки бинӣ метиқонам, ду тарафа медурад дута пиёза. Мана ҳозир шумо ба фикрам дида истодаед. Муддати то 10 дақиқа меистад. Аллакай ин вирусҳо нест мекунад, ковоки бинӣ буди микробҳои тамоман нест мекунад. Бинед, аллакай овози ман тағйир ёфт. Ва гирифтанаш ҳамин ки як мекунед, мебурад, ё бо воситаи даст ина медоред, мана ин баромад, бо ниша медоред, мекунед, мебурад. Бинед, як чизи оддӣ. Дигараш ки ҳамин пиёза гирифта гирди лапоба. Агар гӯш хориш дошта бошад, ман дар телевизори Танин баромад карда ина гуфта будам, ки дута пиёза барое ки дохили гӯш дар намонад, шикоф карда ришта мемонеду метиқонед. Меистад ҳудуди як соат. Баъди як соат шумо ришта қити кашида мегиред, хориши пӯст нест мешавад, шум нест мешавад. Бинед, худо додагӣ чи доруи табиӣ. Албатта, баъди баромадҳои мо нархи пиёзу сирпиёзу камтар қиматтар шуд, лекин ҳама ба инсоф дар кор. Оддитарин чиз қити шумо тааллуқи ба наафтед, доруҳои қимата харидорӣ накунед, шумо нақ шуда меред. Чизи дигар, мо мегузарем аз қисмати пиёзу сирпиёз ба қисмати перекись водород. Мана ин китобча. Ман ҳар як чизе ки ба шумо гап мезанам, аз таҷрибаи корӣ худам гап мезанам ва аз рӯи китобҳои олимон. Перекись водород дар дорухонаҳо ҳамагӣ 1 сомон меистад. Албатта, баъди баромади ман зиёд қимат накунам. Хош, ина чӣ хел истифода кардан мумкин? Ман ҳудуди 15 сол аст ба касалҳоро таъмин мекунам, менӯшам, истифода мекунам, капельница мемонам. Чизи оддитарин, ман як система сохтага ҳастам, ки шумо метавонед одаме ки якум маротиба аз 1 қатра то 10 қатра зиёд карда дар 50 грамм об нӯшидан мегиранд. Ин аз худаш рафта дар даруни ҳуҷайраҳо атомарный кислород ҷудо мекунад, яъне кислород пайдо мешавад. Баъзе паразитҳо, микробҳо ҳаст, ки кислород расад, мемурад дар ҳавои озод. Хош, дар бораи ин китоб перекись водород гапҳо зиёд ҳаст. Вақте ки ман қаблан бемориҳоро таъин мекардам, болошто наружно нависондаги, духтурон мегуфтанд, ки вай духтур нодуруст таъин кардааст, инро нӯшидан мумкин нест, чунки беё тасаввурот надоштанд, маълумот надоштанд. Вақте ки мо дар ин бора маълумот дорем ва бевосита мардум оддитарин чиз хати шифо меёбад. Аз он ҷумла ман ина тавсия мекунам бемориҳои дилба, перебой, дилашон нодуруст кор мекунад, дард пайдо мешавад, майнии сар, баъди инсултба истифода мешавад. Ва агар шумо ҳамин чизҳое агар маълумот пайдо кунед, барои чи мо бевосита рӯзномаи солимӣ дарозумрӣ таъсис додем, ки моҳи як маротиба мебурод, мардум ҳамин маслиҳатҳои оддии хонда худашон саломатии худашонро оддитарин чиз қати барқарор кунанд. Масалан, вақте ки захмҳо мешавад, перекись водород қати ина мешӯянд. Дар бораи перекись водород акун ман зиёд истода намегузарам, чунки ина бевосита капельница мемонанд, микроклизма мекунанд, бо воситаи ҳуқна рӯдаҳоро истифода мекунанд. Ман барои мехостам, ки мо ҳамин чихеле ки ман ҳозир осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дар ноҳия Айнӣ ҳозир ҷонишини сарвазирам қити маслиҳат кардем, ки ҳамина мо маркази омӯзиши тибби халқӣ, яъне академияи тибби халқӣ таъсис диҳем ва тамоми духтурҳо аз тамоми ноҳия омода омӯзанд, рафта дар ҳаёт татбиқ кунанд. Он таҷрибаи коре ки масалан ман имрӯз дорам, мумкин аксар духтурҳо доштагӣ набошанд. Ва он сафарҳое ки зиёда аз 160 конгрессҳои байналхалқӣ будам, ман олимҳои зиёд бисёр чизҳо омӯхта омадам. Биён ин чизҳо омӯзанд ва бевосита саломатии худашро барқарор кунанд ва умри худашро дароз кунанд. Инҷа дар бораи чизи дигаре, ки аллакай баъди баромадани ман дар Ютуб нархи сода 3 сум буд, имрӯз аллакай бинам, 5 сум шуд. Хош, албатта, нархи зиёд гарон кардан дар кор не. Сода чӣ кор мекунад? Бевосита дар вуҷуди инсон ҳолати кислотно щелочной равновесие мегӯд. Агар турушиам зиёд шавад, одам бемор мешавад, шӯриам. Сода вирусу бактерияҳое мекушад. Оддитарин чиз: шумо ба як қошуқи чойхӯрӣ дар 200 грамм оби ҷӯш омехта мекунед, пагоҳ бегоҳҳо баъди як соати хӯрок истифода мекунед ё як соат пеш аз хӯрок. Ҳатман сулфа нест мешавад. Ин хусусияти сулфаи нест кардан дорад. Қанд паст мешавад, қанди бадан будагӣ. Ва бо воситаи сода, вақте ки ман дар шӯъбаи эҳё, реаниматсия дар Қараболо кор мекардам, одамои беҳуш, матҳуша меовардам, мо ҳатман бикарбонат натрий мегуфт, 4 фоиза капельница мемондем ва беморҳо шифо ёфта мебаронданд. Имрӯз мардум агар гуфт, ки ман вирус шудам, шушам касал шуд, воҳима меафтанд. Дар таъсири воҳима, таъсири сухан одам тез ба ҳалокат гирифтор мешавад. Дар бораи якун сода гӯем, содаҳои ваннаҳои сода ҳаст, ки мисол 400 грамм дар 20 литр об шумо меандозед, 20 дақиқа мешинед, касалиҳои пӯст нест мешавад, хоришҳо нест мешавад. Ана бинед, чизҳои оддӣ оддӣ ҳаст, не ки мардум ина наметавонанд, намедонанд. Вақте ки мардум ин чизҳоро донистанд, албатта, миқдори дорухонаҳо кам мешавад, муроҷиат ба дорухонаҳо кам мешавад, мардум рӯ ба табиат, ба чизҳои оддӣ мегардонанд. Ман ба тамошобинон ду машқа нишон медиҳам, машқи нафас. Ва имрӯзам мо як баҳс доштам, ки мо аппаратҳои қиматбаҳое харем, беморҳо зери вай хоб кунанд ва ҳаво тиҳад. Ҳоҷат ба ин нест. Марҳамат, бини қити нафас гиред, якчанд сония медоред, даҳан қити бароварда сар метед, ҳаво баромад, дигар бина рус мекунед. 20-30 сония то як дақиқа метавонед нафас нагиред. Ҳаминам аллакай худаш ҳолати организмро барқарор мекунад. Шахсоне ки фишори баланди хун доранд, қанд доранд, шумо марҳамат, ҳамин бегоҳи рӯз аввал фишорро чен кунед, 10 маротиба ҳамин машқа такрор кунед ва гашта чен кунед. Масалан, фишори хуни манам то 200 мебурад. Вақте ки мебинам фишор баланд, ман ҳамин машқ мекунам, баъди машқ бо чен мекунам, 160, 140, бедору. Асоси ҳаёт аз об, аз ҳаво иборат. Ин методи Бутейко мегӯд, методи дигар Стрельникова, яъне насос нафас кашидан. Мо бояд ки мана шаш ё ҳашт маротиба нафас мегирем, як маротиба нафаса мебурорем. Ҳамон аппарате ки дар зери наркоз мо мемонем, ин ҳамин рол иҷро мекунад. Тамбалӣ накунед, бародаро, машқҳои ёд гиред, аз думи саломатии худатон шавед. Табиби ҳар як инсон худаш ва Худо ҳаст. Чизи дигар, ин дар бораи нафас, роҳҳои нафас гуфтем. Мо барои методҳо зиёд. Масалан, шумо метавонед горчица истифода кунед, қаламфури тез, хӯроки ба таркибаш ба гардиши хуна зиёд мекунад. Горчица пӯшт бамонед, беморхонаҳо мемонанд, шумо ин чизҳоам ёд гиред. Хош, акун дар масъалаи об меистем, чунки ман китобе нависондам бо номи «Об аз тилло қимат». Ва агар шумо ҳар як соат 100 грамм об нӯшида истед, умуман бемор намешед. Барои чӣ? Барое ки оби бадани кам, бадан ки кам шуд, баъд санг мешавад, такшинӣ мешавад, вирусҳо ҷои хушку ҷамъ шуда халал мерасонанд. Аз хоб хестед, ҳатман ним литр об нӯшед. Барои чӣ ним литр? Барое ки шаб ба оби бадани шумо бухор мешавад, организм кор кардааст, ин як завод ҳаст. Бо воситаи роҳҳои нафас, бо воситаи кори дил, бо воситаи ихроҷ роҳҳои шошадон, масалан, ним литр пешоб мекунед, он об барқарор мешавад, шумо худатонро нағз ҳис мекунед. Хаста шудед, як стакан об нӯшед. Болои кори столетон ба ҳамин бошад. Мана пешниҳоди мо, барнома сохтем бо номи санъати солимгардонӣ. Ҳар як бача ки мактаб меравад, ҳамроҳи худ бояд ним литр об барад. Давоми 5 соат, 6 соат бояд ҳамон обро нӯшад. Аллакай ин пешгирии қариб тамоми бемориҳо. Барои чи ки бисёр одам мегӯяд: «Ман дилам намеҷуд». Дилат намеҷуд, ту тасаввурот надорӣ. Имрӯз ки ман дар он мактабҳое ки дарс хондам, фаҳмонда додам, қариб ҳама кӯдакҳо ҳамроҳи худ об мебиёранд. Хош, ин дар бораи чизо буд. Мана инҷа як китоби дига бо номи «Особо опасные инфекции». Агар Мо ба таърих назар кунем, солҳои қабл вабо, холера буд ва дар он филме, ки Абуалӣ ибни Сино нишон медиҳам, ки натарсед, буред, одамо аз тарс хонаҳо ҷо мешаванд, аз тарс мемуранд. Имрӯз шумоям, мардум, табиат бибуред. Табиат худаш доруҳое дорад, ки шумо фазои нафас мекашед. Масалан, он доруе, ки ман ихтироъ кардам, шираи камол, ферула, ва хусусияти зидди вирусӣ дорад. Барои ҳамин ман ина кашфиёт кардам, истеҳсолотша дар Россия мондам ва имрӯз дар дохили бозори Панҷшанбе, дар дукони гиёҳфурӯшӣ мо ҳамон ферула хит доктор Тоҳирӣ ҳаст, ки ҳам иммунитета баланд мекунад, ҳам вирусҳои нест мекунад. Не ки духтурҳои мо дар вилоят тасаввуроташо дар ин маъне кам, истифода бурдагиашо кам, намедонанд. Барои ин чӣ дар кор? Дониш дар кор. Дар Россия тез ин дору паҳн шуд, барои ин ки вақте ки ҳар як чиз ба қайд мегиранд, китобҳо ба тамоми беморхонаҳо хабар мерад, хабар, ки ҳамин хеле доруи нав дар Россия ба қайд гирифта шуд. Дар системаи тандурустӣ мо ин чиз нест. Ман аксар дорухонаҳо меравам, духтурҳо мегӯям, ки ман 17 дору, крему марҳамҳо ихтироъ кардаги, тасаввурот доред? Намедонад, чунки иттилоот нест, иттилооте, ки мардуми мо фаҳмонда тонем. Барои ҳамин бемориҳо нест шуд: оспа, холера. Ман шахсан бемории малярия, безгак шудагӣ, температура 40 мебаромад, меларзон, нақш шудам. Ду бор ҳолатҳои вазнин будам, сотрясение гирифтагӣ будам, чунки ёд гирифтам. Имрӯз ман барнома сохтагӣ худам, ки то 100-солагии ман мана муҳтоҷ ба ягон хешу табор, ба ягон духтур накунад, ман аз дасту пои худам намонам. Барои ин ман система сохтам. Агар ин акса шумо хуб гиред, агар дар тамоми ҳолати бемориҳо хун доим дар гардиш, як дақиқа, масалан, ҳар як ҳаракат ба агар 100 миллилитр хуна ҳаво тиҳад дилба, як минут ба 70 маротиба 7 литр хун аз бадани инсон дар гардиш меравад. Ҷои тоза шуданаш ҷигар ҳаст. Яъне ин ҷигар хун агар нағз тоза кардан натавонад, чашм хира мешавад, мӯ мерезад. Ҳаме ҳамин якум филтри мо ин ҷигар, дуюм филтр гурда. Барои ҳамин системаи солимгардонии доктор Тоҳирӣ, агар ина бинед, рӯдаи ғафс, ҳамин ифлосиҳо рафта дар инҷо мемонад. Дар худи ҳамин ҷо бо микробҳо пайдо мешавад, паразитҳо пайдо мешавад, чунки ғизо ҳазм нашуд, ғизо набаромад, шикам дам мекунад. Ва мо ҳуқна кардана мардум бо омӯзондем. Ҳатто дар канали Ютуб аллакай чӣ тавр ҳуқна кардана ман ҳамун резинкаҳошо гирифтам, мардумро фаҳмондам. Аллакай одамҳои зиёд ина дидам, вақте ки ёд гирифт, ҳамон ҳуқна мекунад, дард нест мешавад. Кӯдаки навзод гиря мекунад, ахлот намебурад. Модарое, ки дониш надоранд, медаванд ин духтур, он духтур. Дониш доштагиш ҳамон оби ҷӯша мегирад, меҷӯшонад, 100, 200 грамм ҳамон резинка мегирад, рӯдаи ғафс дохил мекунад, ахлот газ мебурад, кӯдак ором. Он шахсиятҳое, ки масалан бемориҳои ҳозир саратонро ман зиёд муроҷиат мекунанд, мебиён, ман табобат намекунам, мегӯм, ман шумо ино ёд метиҳам, меомӯзонам. Хай, дар муҳлати 10 рӯзи табобатӣ ман табобат мекунам, методҳое мефаҳмонам, меомӯзонам. Ту ёд гир, оянда худат худата табобат кардана. Одамо ёд мегиранд. Аксар беморҳо баъди назди ман омода рафтан шифо меёбанд, чунки иҷро мекунанд. Не ки баъзе ҳаст, ки тамбал, ягон корро иҷро намекунад ва шифо ёфтанаш мушкил ҳаст. Хош, акун мана ҳатто бинед, ки дар инҷа китоб ҳаст, книга, который лечит женские болезни. Ҳамин одамо, ки барои чи президенти мо масъалаи китобхонӣ бардоштанд, одамо китоб хонад, ҳамон китобам мехонед, шумо худатон асабатон ором мешавад, ки ман ҳамин корро иҷро кардам, беморӣ аз вуҷуди ман нест. Китобо олим менависад. Бояд мо ҳамон китобҳое, ки лозима ҳаст, ҳамина харидорӣ кунем, хонаи мо бошад, истифода кунем. Аксар беморӣ худи инсон табобат мекунад. Духтур роҳаша нишон медиҳад, як муҳлати муайян ба кӯмак мекунад. Барои ҳамин шумо ҳаракат кунед, ки худатон бисёртар дониш омӯзед барои дар соҳаи тиб ва табобат. Ва дарозумрии инсон аз худи инсон вобастагии калон дорад. Мана инҷа журнали пешгирикунанда ҳаст, профилактика. Яъне мақсади имрӯзии моям пешгирӣ кардани ҳамин бемориҳо. Агар мо ина аз боғча, мактаб ёд диҳем, ҳоҷати имрӯз аҳад зиёд паника кардан дар кор нест. Ва дар Россия ман журнали предупреждение, дар ҳамин ҷо мақолаи ман ҳаст, ки больных не только надо лечить, но надо учить быть здоровым. Масалан, вақте ки бемор ёд гирифт, мо як муҳлати муайян ба беморро кӯмак мекунем, вай назм мешавад, не ки бо баъди чанд вақт такрор шуданаш мумкин. Мана дар ҳамин ҷо нависондагӣ, ки авторитарное мнение, яъне ки барои миллати рус имрӯз ман авторитет ҳастам, яъне мана эҳтиром мекунанд, эътиқод доранд, гуфтаҳои мана иҷро мекунанд, шифо меёбанд. Больных надо не только лечить, надо учить быть здоровым. Дар осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ, масалан, мо тамоми беморҳои меомӯзонем тарзи ҳуқна кардана, нафас кашидана, хандидана, гиёҳҳои меомӯзонем. Аллакай 50%, яъне чӣ мешаванд? Табиб мешаванд. Хош, барои ҳамин бори дигар боз мардума ман даъват мекунам ба китобхонӣ. Беҳуда президенти мо ин масъалаҳое набардоштанд, чунки одами беилм, дағал ва ба бемориҳо тез гирифтор мешавад. Хош, чизи дигар, ман инҷа дар бораи активированный уголь китобча ҳаст, фаромӯш кардам биёрам. Дар дорухонаҳо ҳамагӣ 1 сомон меистад, мумкин баъди баромади ман 2 сомон шавад. Ин кадом вазифа иҷро мекунад? Инам адсорбент. Дар он системаи солимӣ ва дарозумрие, ки ман сохтам, ҳар моҳ ҳар як шахсият бояд 5 рӯз ина истифода кунад. Як таблетка барои 10 кило вазн. Агар шумо 60 кило вазн дошта бошед, ду таблеткаги баъди ғизо шумо ино мехӯред 5 рӯз, ҳар рӯз шаш таблетка мешавад. Яъне ин чӣ кор мекунад? Ин заҳрҳои дар бадан буда, дар деволи рӯдаҳо радионуклидҳое кашида мебурорад, интоксикатсия кам мешавад. Масалан, ҳамон академик Наумивакне, ки ман бисёр робитаи дӯстӣ доштам, Иван Павлович, мегуфт, ки грипп ки шуд, фақат ҳамин доруи ту, активированный уголь, фақат не ки двойной доза, яъне дутаи не, чортаи синавот. Рӯзи дуюм, сеюм ба беморро шифо меёфтанд. Ё дар бораи перекись водород мо инҷа як чиза ман фаромӯш кардам, ки як қошуқ перекись водород, як қошуқ оба омехта мекунед ё пахтаи там биёра тар карда биниба метехонед, ё ки пипетка аст, гирифта биниба мечехонед. Обравӣ биния қоқ мекунад, вирусҳои нескара мепартад. Как себя и других вылечить чистой силой, энергияи мусбиқати. Агар шумо хонаи як шахсиятро бо нияти нағз равед, бо фикри тоза равед, аллакай ҳамун ҷамъият обод мешавад. Яке як ҷо нияти бад хите рафтед, фикри шумо ганда аст, он ҷо вайрон мешавад. Барои ман даъват мекунам одамое, ки фақат дар сарашон фикрҳои тоза бошад. Мумкин мо солим, мо дароз, ҷумҳурии мо обод мешавад, мо мардуми бою ба давлат мешавем, нисбати якдигаро мо ҳурмату эҳтиромо зиёд мекунем. Натарсем. Имрӯз бинед, ки хай, ман дар саҳифаҳои интернет зиёд мехонам, ки аз тарс меҳру муҳаббат дур шудааст. Ҳатто ман дар китобе, ки нависондагӣ ҳастам, «Мудрость любви», хай, бо забони тоҷикӣ дар ҳамин шакл дигар, яъне буд асрори оиладорӣ ва табобати бенаслӣ. Як миқдори бемориҳо бо воситаи ишқу муҳаббат назм мешавад, бо воситаи дӯстдорӣ назм мешавад. Вақте ки дар вуҷуди шумо ҳамин элементҳо пайдо мешавад, организм худаш ин як завод, худаш дору ҷудо мекунад, бисёр бемориҳо аз байн мераванд. Хош, мана инҷа як омили дигар, омили солимгардонии ҷомеа, ин хандадармонӣ. Ва ман дар таҷрибаи кори худам ва дар процесси корим ҳар рӯз бо бемориҳо ман ина ёд метиҳам, меомӯзонам. Ва як рубоӣ нависонда будам, ки лафзи хуш гуфтан хуш аст, гар шахс одат мекунад, ҷисму ҷони кас зи ҳарфи дӯст роҳат мекунад. Дар ҳузури дӯстон гӯям суханҳои латиф, ханда ҳам доруст, инсонро табобат мекунад. Аз таҳти дил худатонро маҷбур карда хандидан гиред. Маркази ханда ҳаст дар майни сар, вай бедор мешавад, баъд дардҳо нест мешаванд, микробҳо аз шумо дур мешаванд. Ман ина аз ҷиҳати илмӣ исбот кардагӣ ҳастам, чунки бо бисёр олимҳои сатҳи ҷаҳонӣ дӯстӣ дорам, аз онҳо бисёр чиза омӯхтам. Ба ҳамаи онҳо имрӯз ташаккур мегӯям, ки аз ҳар як одам ман як чиза омӯхтам ва имрӯз ба мардуми худамо ина ман пешкаш кардани ҳастам. Чизи дигар, ман масалан ҳамин гуфтанӣ ҳастам, ки ин китобча соли гузашта баромад ва вақте ки ман дар Македония будам, ман забони вайҳой намедонистам. Дар инҷа дар охираш бо чор забон схемаи усули табобати доктор Тоҳирӣ, дарозумрӣ ва нест кардани коронавирус дар инҷа дода шудагӣ бо забони тоҷикӣ, русӣ, узбекӣ, англисӣ. Ҳар як беморе, ки назди ман меомад, ман онҳои дида Аз рӯи ҳамин схема медодам. Ман не, китоб аллакай онҳои табобат мекард. Системе ки ман сохтам, онҳои табобат мекард. Ва имрӯз ин китобча дар Тоҷикистон фурӯш ба ҳаст, аз он ҷумла дар дохили бозори Панҷшанбе, ки мо онҷо як фурӯшгоҳи маҳсулотҳои доктор Тоҳирӣ дорем дар шаҳри Душанбе. Ва ҳозир мо муроҷиат кардем ҷонишини раиси вилоят Зайнура Азимӣ, гуфтам мо дастгирӣ мекунем, бояд ки ҳама мактабҳо, ҳама китобхонаҳо, аз он ҷумла ташкилотҳо бояд ҳамин чанд китобе ки ман нависондам, аз он ҷумла об аз тилло қимат аст, асрори оиладорӣ, хандадармонӣ, хош 100 дарду 100 дармон. Албатта ино ин қадар нархи гарон надоранд, мардум гирифта хонда худашо истифода баранд ва умри худашо дароз кунанд. Хош, ду калими дигар ман гуфтанӣ ҳастам, ки имрӯз табиати мо гулу гиёҳҳо зиёд шуданд, ягон кас аз гуруснагӣ намемурад. Баъди ҷангҳое ки соли 91 буд, вақте ки дар осоишгоҳи Зумрад ман баромад кардам, мардум савол доданд, ки нон арзон мешавад, орд чӣ мешавад. Ман гуфтам, мебахшто, ин чизҳои ман ҷавоб дода наметавонам, лекин аз ҷиҳати тиббӣ ваъда метаҳам, ки ягон тоҷик аз гуруснагӣ намемурад. Яъне ба кадом маънӣ? Яъне он ки тамоми гулу гиёҳҳо дар табиати мо ҳаст. Кӯҳ бараванд имрӯз, масалан, сиёҳалаф, чукрӣ, хурёб, вешун, карам, себ, меваҳо, ҳаме ҳамин чиз ҳаст. Шарт не фақат шумо гӯшт хӯрданатон. Ҳамин ғизоҳои дар ин барномае ки ман сохтагӣ ҳастам, мана инҷа бо забони русӣ, чунки ман ҳам президенти Россия бифиристондам, ҳам ВОЗ, ЮНЕСКО, ҳама ҷоба система оздоровления долгожительства, профилактика и лечение коронавируса по методику доктора Тахирӣ. Ва дар ҳамин ҷа тамоми маслиҳатҳои мана дода шудагӣ, аз он ҷумла машқи худоромкунӣ, худталқинкунӣ. Ва имрӯз ин барномаи вирус ки ҳаст, ин барномаи нест кардани мардум ҳаст. Одам зомбировать мегӯд, код мемонанд аз боло, ки ҳамин вирус ки омад, одам мемурад. Аксар одамҳо аз таҳаллука, аз беморӣ не, аз ҳамин таъсире ки омад ҳамин вирус, дилашо аз кор мебурад, мемурад. Ин хабари нохуш. Баъзан ягон одам ягон хешаш мефафтад, омода нодуруст хабар метиҳанд, яку якбора аз ҳуш мерад, беҳуш мешавад. Ҳатто ҳодисае буд, ки одамҳо мурданд аз хабари нохуш. Барои ман мардума ба он даъват мекунам, ки дигар дар ягон ҷо шита коронавирус нагӯянд, гапи нағзанд, анекдот гап зананд, ханданд, табиат муроҷиат кунанд, нисбати якдигар ҳалиму меҳрубон бошанд, бадгӯию дурӯғгӯию фиребгирӣ ёд нагиранд. Умри дурӯғгӯ ҳам кӯтоҳ аст. Ва ин нарху навои бозорам мардум ба ҳақ ҳастанд. Оҳиста оҳиста ки вақте ки харидорӣ кам шуд, одамҳо меқдора зиёд шуд, нарх мефурӯянд. Ва ба мардум ман охирон чӣ муроҷиат карданӣ ҳастам, ки мо бояд дар гирди президент муттаҳид шавем. Вазири тандурустӣ корҳои зиёде кард ва вазир бо ман ҳамкорӣ доштанд, яъне ки мо дар як ҷо дар маркази кардиологӣ кор мекардем. Ва имрӯз дар саҳифаҳои интернетӣ ин беморӣ хабар надод, ин чиз накард, таҳаллука намонд. Беморӣ набуд, имрӯз пайдо шуд, бо пага нест мешавад. Ба ҳамаи шумо саломатӣ, умри дароз, барори кор хоҳонам. Ҳама вақт солиму сарбаланд бошед.